ҳамеша кӯшиш кунед ки ду дарси зиндагиро ҳеҷ гоҳ аз хотир набароред. якум, ҷуръат дар ибрози ақида. дуюм, ҷасорат дар пазириши иштибоҳ. ва шумо аз фарбеҳӣ зиёд азият мекашед, илоҷи рафъи онро меҷӯед. пас шуморо мебояд ки бо истифода аз таҷҳизотҳои варзишӣ дар шароити толори варзишӣ ба андоми дурусти хеш бирасед. аз гузашта то имрӯз варзиш бо намудҳои мухталифаш маъмул буду ҷонибдорони худро дошт. варзиш аз ҷумлаи соҳаҳоест ки ҳаёту рӯзгори мардумро пуробранг мегардонад. ба ақидаи ман агар аз нигоҳи тиб назарандозем, саломатӣ ганҷинаи гаронарзишу беназир маҳсуб меёбад ки бо варзиш алоқаи зист дорад. ба гуфтаи табибон, фарбеҳӣ дар натиҷаи истеъмоли аз меъёр беши таомҳои равғанӣ, хамирӣ ва ҳамчунин камҳаракатӣ ва ё фишорҳои сахти равонӣ ба миён меояд. дар ҷомеаи кунунии Тоҷикистон аксари занони ҷавон фарбеҳиро мушкилии ҷиддӣ намедонанд, аммо як бахше аз онҳо барои харобшавӣ аз парҳезу доруҳои махсус истифода мекунанд ки дар аксари ҳолатҳо баръакс боиси бемориҳои дигар мешавад. инсон агар бо серҳаракатӣ ва тамринҳои гуногуни ҷисмонӣ машғул нашавад, рагу пайвандҳои баданаш хусусияти ёзандагии худро гум хоҳад кард. тибқи санҷишҳо, бештари шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар ин шабу рӯз баҳри рафъ ва бартараф кардани бемории фарбеҳӣ аз доруҳои дорои моддаи химиявӣ дошта истифода менамоянд ки аслан ин раванд барои саломатии онҳо хавфнок буда ба бемориҳои хатарноке гирифтор менамояд. В данный момент в современном веке очень популярна стала тема на ожирение. Как предотвратить степень ожирения? В первую очередь надо вести здоровый, активный образ жизни. Степень ожирения должен питаться хотя бы в день 5-4 раза, чтобы ускорить свой организм, метаболизм. Для этого человек должен прийти хотя бы либо вести активный образ жизни либо дома. Если нет возможности заниматься дома, если человек не находит для себя время, может прийти в спортивный зал, в любой спортивный зал, который находится ближе к своему дому. Вы можете тренироваться хотя бы для начала. Очень в первую очередь надо приобрести для себя тренер. Это первый фактор. Второй фактор, чтобы тренер был квалификационным, чтобы он знал и понимал и показывал для вас определенную методику для похудения. ягона роҳе ки бе хавфу хатар, бе амалҳои ҷарроҳӣ, бе истифодаи доруҳои таркиби химиявӣ дошта бемории фарбеҳиро бартараф карда шуморо ба андоми дилхоҳатон мерасонад, ин машғул шудан ба варзиш аст. бо истифода аз таҷҳизотҳои мухталифи варзишӣ шумо метавонед пеш аз ҳама вазни зиёдатии худро кам карда аз ҳар гуна беморӣ аз қабили диққи нафас, фишорбаландӣ, гирифтагии мушакҳо ва дигар бемориҳо эмин бошед. ҳар ки хоҳад то ҳамеша солиму зебо ва қобилу тавоно бошад, бояд ба варзиш машғул шавад ва ҳеҷ гоҳ аз он канораҷӯӣ накунад. бо варзиш вазни зиёдатии худро дар канор гузору ба андоми дурусти хеш бирас.